Новое радио. Салом арз мекунем ба кулли шунавандагон. худи ҳозир пахши мустақим дар радиои нав мавҷи 95.5 FM. Номан асайб мамун Борис Усмонов ва имрӯз бори аввал дар таърихи радиошунавоии Тоҷикистон консерти зинда дар эфир дар пахши мустақим бо иштироки воқеан репери машҳур, метавонем 100% гӯем ки репери беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон, нафаре ки ҳамагон мешиносанд, эҳтиром мекунанд ва зиёда аст 20 сол мешавад ки дар саҳнаи шоу бизнеси Тоҷикистон аст. Мастер Исмоил ака М1. ман шуморо хушомадед мегӯям. Исмоил, сараввал шуморо интихоб кардем, зеро ин аллакай нашри якуми барномаи муҳити зинда аст. Ин барномае аст ки санъаткорони ҳақиқӣ пеш аз ҳама, санъаткороне ки воқеан бо овози зинда, бо мусиқии зинда, бо санъаткороне ки зиёд ҳастанд, бо мусиқачиёни асил иҷро мекунанд, махсус барои онҳо аст. ман фикр мекунам ки шумо дарси ибрат мешавед барои дигар сарояндагон, зеро мебинанд ва баъдан мегӯянд ки ин кор мумкин аст, ин корро кардан мумкин аст ва мо бисёр шод ҳастем ки шумо имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед ва фикр мекунам ки имрӯза консерт воқеан консерти хотирмон мегардад. Аз кадом лиҳоз? Зеро сабаби якуми хотирмон гаштани имрӯза консерт, ин консерт ба пуррагӣ ба таври зинда аст ва пеш аз ҳама дар пахши мустақим. ман саломи худро мерасонам барои шунавандагони мо ки айни замон моро дар мавҷи 95.5 FM дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ гӯш карда истоданд ва ҳамзамон барои нафароне ки моро дар Facebook ва Instagram тамошо мекунанд саломи худро мерасонам ва қайд кардам ба маврид аст ки шакли пурраи ин консерт ба таври ва бо сифати хуб ба наздикӣ пайдо мешавад дар саҳифаҳои иҷтимоии мо, ҳамзамон дар саҳифаи расмии М1 ва фикр мекунам ки консерти имрӯзаро мо оғоз мекунем. Кадом таронаро сараввал барои шунавандагони радиои нав иҷро мекунед? Сараввал якум таронае ки барои шунавандагони радиои нав мешавад, ин таронаи ассалому алайкум аст. мегӯям бо ҳамаи шунавандагони радио салом алейкумем. Бале, ин тарона аз эҷодиёти худатон аст? Бале, ҳамаи таронаҳои ман аз эҷодиёти худам аст. ҳам мусиқӣ, ҳам суханон, ҳамашро худатонед. яъне ки ин чизи муаллифӣ аст ва худи ҳозир бо ин тарона мо саломи махсуси Мастер Исмоил М1 Исмоилро барои ҳамаи шунавандагони радиои нав мерасонем. 95.5 FM мо оғоз мекунем. Салом алейкум. Номан асайб мамун Борис Усмонов. ин аст консерти зинда бори аввал дар таърихи радиошунавоии ҷумҳурии Тоҷикистон. рафтем. Assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Салом алейкум Муҳаммада мегум комеки даватана коменесе якам репери тоҷик мекунам мусиқи ранги манез бро чӣ хеле мебини ман патриотам ранги зотам ҳама зотам даватана мен борам датаи потам ватану буда ҳамата интизорай таки ҷои набошите бро ватан якта ман будам да ҳама ҷо дидам да зиндагӣ бисёр дама лекин бармегардам ба қафо ҳамеша барое ки дӯст медорам ватана тоқа ватан ман метем тана тоқа ватанда тира интизорам братка тоқа ватан ман метем тана тоқа ватанда тира интизорам братка. Assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. то ки мезанад тапиши дил да дурани мама тора тоқана мемонам ҳамеша мехонам барои ту ки дони марам одамам да ватанаи ҷонам боши ҳамзабонам хеш омадӣ ба душанбеи ҷонам марам интизорам ҳамата братя интизорам рост ман мехондам ҳамеша баҳри ватан и гапи ҳақ рост мехондам репи тоҷикира ранги тупак и гапи ҳақ бро ҳамада мегум салом ин албом брати мамон ҳама мусиқие ки мекина дили тира ором накаблом як ҳай ватанай ҳами мусиқи цини бро то ки ҳастам мекунам бо месозам бо мусиқи бро як ҳай ватанай ҳама мусиқи цини бро то ки ҳастам
созым бро, музыка бро. Assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, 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 assalamu alaikum. Alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. ман муроҷиат мекунам ба шунавандагони радиои нав ва мегӯям ки худ ҳозир метавонед ворид шавед ба сомонаи newradio.tg ва моро ба таври онлайн дар дилҳо мамлакати дунё гӯш кунед. Шумо масалан дар хориҷа ҳастед ва худ ҳозир мехоҳед ки консерти Исмоилро гӯш кунед ба таври зинда, он тавр ворид шавед ба сомонаи бори дигар такрор мекунам newradio.tg. дар он ҷо ҳаст пахши онлайн аллакай пахш шуда истодааст, метавонед гӯш кунед ва агар хоҳед ки тамошо кунед худ ҳозир ворид шавед ба Facebook ва Instagram ва ҳамзамон тамошо кунед. Таронаи навбатие ки иҷро мекунед ин кадом тарона аст? Таронаи навбатиро ки иҷро мекунам ҳоло дар ягон ҷо баромадагӣ нест. ин таронаи нав аст. Таву тоза, бале, ва мухлисоне ки ҳоло шунавандагони радиои нав ҳастанд, якум маротибаи мусиқиро гӯш мекунам. Беҳтарин. Мусиқи ба забони русӣ аст, мусиқи я скучаю. ба ҳамсари худам наистам. ба ҳамсари худатон гуфтед. Беҳтарин. Ман фикр мекунам ки қарсак задан албатта лозим аст. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки худ ҳозир дар паси янамин тирезаи махсуси мо тақрибан як 20 нафари дигар ҳастанд ки онҳо аз ҳама нафарони хушбахт ҳастанд. Барои чи онҳо зеро аз наздик ҳам гӯш мекунанд, ҳам тамошо мекунанд, зеро ки мо дар он ҷо боз толори махсус кардем барои тамошобинон ки онҳо гӯш кунанд ба таври воқеан ҳам хуб ва бо истифодадан ҳамаи онҳо саломи худро расонда истоданд ва метавонед Исмоил шумо ҳам салом разоред барои онҳо албатта. Ассалому алайкум. Хеле ҳам шод ҳастам аз дидури шумо. Хуш, беҳтарин. Бисёр хуб. Шумо оиладор ҳастед, соҳиби духтарча, номаш Ария. Орио ё ин ки Ария мебошад. Бисёр хуб. Ва ин таронаро махсусан бахшидед, эҷод кардед барои ҳамсари азизи худ. Бисёр хуб аст ва гӯш мекунем. Ворид бешавем ба ҷаҳони таронае ки пур аз меҳру пур аз муҳаббат аст ва қайд кардан бовад аст ки дӯстони азиз, нахуст намоиши ин тарона махсусан дар доираи барномаи муҳити зинда ва радиои нав баргузор гашта истодааст. 95.5 FM пайваст мешавем Исмоил бо таронаи Я скучаю. Бале. Рафтем. Это любовь, baby. Мы были с тобой так сильно похожи. У тебя танцы, у меня рэпчи. Мы были с тобой так сильно похожи. Эти пальцы по коже, и забуду я, может. Знаю, что не достоин тебя, но мне обидно до боли. Вспоминаю наши ночи, выгоняю мысли проще. Эта боль пройдет, быть может, друг без друга прожить не сможет. Но как быть, как забыть, если хочется любить, если хочется не отпускать и хочется рядом с тобой быть навсегда. Ты и я, видимо, не судьба. Говоришь, достал тебя я, говоришь, оставь меня я. Хочу признаться, что я не ценил тебя, а я скучаю, честно. Но нам не быть вместе. И это так грустно, бэйби, так грустно. Но я с тобой, пока любовь есть, а я скучаю, честно. Но нам не жить вместе. И это так грустно, бэйби, так грустно. Но я с тобой, пока любовь есть. Начинаем ценить только когда мы любовь потеряем. Начинаем любить только когда мы любимых теряем. Начинаем мы жить только когда одни и тихо страдаем. Ты чувствуешь боль, значит это меня сейчас понимаешь. Это гордость,
мешает нам начать все заново. Тебе легче жить с обидой, быть с другим и пробовать заново. Построить чувства, разбить мне сердце просто, оставить как есть и быть со мною просто. А я скучаю честно, но нам не быть вместе. И это так грустно, бэйби, так грустно. Но я с тобой, пока любовь есть. А я скучаю честно, но нам не быть вместе. И это так грустно, бэйби, так грустно. А я с тобой, пока любовь есть. А я скучаю честно, но нам не быть вместе. И это так грустно, бэйби, так грустно. Но я с тобой, пока любовь есть. Рама. ин қарсакҳо махсус барои Мастер Исмаил аст. ба таври зинда дар эфири радиои нав, пахши мустақим 95.5 FM онлайн моро метавонед пайгирӣ кунед. newradio.tg. номан ҳастам ман Муборис Усмонов ва қайд кардам ба ванид аст ки аввалин нашри махсуси лоиҳаи нави радиои нав ки ном дорад муҳити зинда, ва шумо имрӯз гӯш карда истодед консерти ба пуррагӣ, ба тамом, комилан зиндаи Исмоил Исмоилов, ҷое ки М1 ва Мастер Исмаил се ном шуда лакай, ба ҳамагон мешиносанд, эҳтиром мекунанд. Ва Исмоил, аввалин муваффақияти шумо, ман медонам ки шумо аз соли 1998 оғоз кардед фаъолияти эҷодии худро, аммо то ҷое ки медонем соли 2004 барои шумо шӯҳрати беандоза омадааст. Инам бошад ба туфайли таронаи Тоҷик бача. То ин дам нигоҳ кунед, тақрибан шумо агар нигоҳ кунем 5-6 сол заҳмат кашидед, ҳаракат кардед, кӯшиш кардед, аммо таронаҳо машҳур нашуданд. Барои чӣ? Барои ин ки аз соли 1998 то соли 2004 рэпро ман ба забони русӣ мехондам. Бале. Аз ҳамон давре ки ба забони тоҷикӣ оғоз кардам, аз ҳамон давр гуфти гапо рейтинг оста хестан сар кард. Ман камтар дер фаҳмидам ки ба халқи тоҷик забони худаш муҳимтар аст. Беҳтарин, албатта, зеро ки дар он ҷо ҳастанд, дар Тоҷикистон рӯ забонҳо ҳам ҳастанд, вале забони асосии мо, забони давлатии мо, забони модарии мо ин забони тоҷикӣ аст. Ва айни замон ман мебинам ки таронаҳои шумо қариб ки 90%, яъне ки фоиз бо забони тоҷикӣ сабт мешавад. Ва ҳамашон мобайни мардум маҳбубияти хоса доранд. Таронаҳои иҷтимоӣ аст, таронаҳое ҳастанд дар бораи меҳру муҳаббат, дар бораи муносибатҳо байни падар ва модар, байни одамон, дӯстӣ ва ҳар гуна мавзӯе ки фикр мекунам ҳар як шунавандаи шумо дар он ҳолати зиндагии худро мебинад. Таронаи навбатие ки мо иҷро мекунем, ин кадом тарона аст? Таронаи навбатӣ, ин таронаи ман ёри туям. Ин таронаро мо бо Меҳринигор карда будем. Припеви ин тарона суханони Далер Назаров аст. ин яъне ки шумо то як андоза як тафсир ё ин ки версияи нави худро барои ин тарона пешниҳод мекунед. Судро аз нав зинда кардем. Хуш, гӯш мекунем. Исмоил Исмоилов, тарона ном дорад ман ёри туям. Рафтем. медонем чӣ хелқина ишқа накишта вақте ки ҳама зида то қабарои ту ман мерам зидди ҷаҳон мара танҳо намон ман ва ту дар даруни ғайбати одамо ҳамаи ӯ мехоҳам ки мо шавем ҷудо ту барои ман офтобу ситорави мо ман барои ту замину тиллови ҷило ман ёри туям намешавам ёри касе дар бари туям дасти мара сар нате ҳамеша бо ман бош дилатро ба ман биде даст нате сар нате ман ёри туям намешавам ёри касе дар бари туям дасти мара сар нате ҳамеша бо ман бош дилатро ба ман биде даст нате сар нате ман ёри туям намешавам ёри касе даст нате сар нате ман ёри туям намешавам
дастате сарнате خمار نیم بچیدنی یاری کسی خمار نیم بدیدنی یاری کسی Будастуни хацузондум зиндагима та пайдо шуди ву зинда кади дилма та ҳамон қисмате ки ман бадам интизор то ҳозирам ман бадам хуб мара карди бедо барои ма биҳишти мора ҷудо кардан наметона ҳишки барои ма биҳишти ти ягонаи ҷони ман ва ҳаққони ишқи ман ёри тиям намешавам ёри касе давари тиям дасти мара сар наде ҳамеша бо ман бош дилатро ба ман биде даст наде сар наде ман ёри тиям намешавам ёри касе давари тиям дасти мара сар наде ҳамеша бо ман бош дилатро ба ман биде даст наде сар наде من یاری تویم نمیشم یاری کسی دستته سرنته من یاری تویم نمیشم یاری کسی دستته سرنته خمار نیم بدیدنی یاری کسی خمار نیم بدیدنی یاری کسی خمار نیم بدیدنی یاری کسی ман ёри туям чунин номгузорӣ шудааст тарона имрӯз дар мемонем мо дар доираи барномаи муҳити зинда сарояндаи воқеанам шинохта ҳунарманд ҳамагон мешиносанд ва қайд кардан ба маврид аст ки ва пеш аз ҳама қайд кардан ба маврид аст ки исмоил исмоилов ба ғайр аз оне ки сароянда аст мусиқачӣ аст боз ӯ соҳибкор аст бале қайд кардан ба маврид аст ки исмоил исмоилов директори кулли ширкати ҳаматарафа ки ин ширкат асосан кор дорад бо реклама умуман нақл мекардед барои чӣ номгузорӣ кардед ин ширкатро ҳаматарафа ва мусиқӣ соҳибкорӣ ин чӣ гуна аст умуман барои чи ҳаматарафа барое ки ман худам дар зиндагим ҳаматарафа ҳастам ва тамоми зиндагии худ ман орзу доштам ки дар гирду атрофи худ ҳамаи нафаронеро ҷамъ кунам ки ҳамфикри ман бошам мисли худам ҳаматарафа бошам ҳаматарафа ба фикри ман ҳар як мард ҳар як инсон дар зиндагии худ бояд ҳаматарафа бошад бо дасту по бошад одаме ки ба як роҳ меравад аз аввал то охир ба фикри ман шонси вай одам кам аст ки дар ин зиндагӣ хушбахт бошад барои ҳамин бояд ҳаматарафа бошӣ барои чӣ соҳибкору мусиқӣ чӣ хеле худато медонед дар тоҷикистон аз мусиқӣ чӣ хел гӯям он қадар пул кор кардан намешавад вале ба ҳар ҳол мумкин аст вале дар жанри реп пул кор кардан масалан нисбати сарояндаҳое ки дар жанри поп ҳастанд камтар аст аз шумо бале ва барои ҳамин шумо ин фаъолияти соҳибкориро интихоб кард ин идеяи шахсии шумоаст кушодани ин ширкат бале идеяи шахсии ман буд ва ман хеле хурсандам ки дар гирду атрофи ман нафароне пайдо шуданд ки ба онҳо ин идея маъқул шуд ва мо бо якҷоягӣ як сол аст ки дар компания кор мекунем бале ман медонам ки шумо ҳам ҳар гуна чорабиниҳо мегузаронед гузарондани ивентҳои гуногун аст дар он ҷо аст наворбардорӣ бале реклама омода мекунед наворҳои рекламавӣ барои ман шавқор аст барои чӣ шумо туй сабт намекунед рости гап барои он ки дар туй он қадар креатив дар кор нест бале ҳамаш маълум аст бале чӣ гуна мешавад ва чизе ки ҳамаш маълум аст ин барои мо он қадар шавқовар шумо ширкате ҳастед ки танҳо бо креатив сару кор доред чизҳои оддӣ шуморо ба шумо шавқовар нестанд бале таронаи навбате ки иҷро мекунем кадом тарона аст таронаи навбати номи тарона ӯ намедона ҳаст ин таронаро бо ҷаҳонгир зарипов мо иҷро карда будем ин таронаи насиҳатӣ аст бале хусусан бо ин тарона мо мардҳои ҷавонон мардҳо ман медонам бале духтароро фиреб накунанд бале зеро ки муҳаббат ҳаст бояд ки муҳаббат пеш аз ҳама бо оиладорӣ анҷом ёбад на ин ки бо ҷудо шудан
мақсади асосии шумо ҳам аз ин тарона дар он аст ки барои ҷавонон фаҳмонед ки якдигарро фиреб кардан лозим нест ва бояд ки пеш аз ҳама муҳаббат устувор бошад ва дар оянда онҳо як оила шаванд бо ҳам, яъне ки ҷавон ва мард ва ҳамзамон зан. ман ташаккур мегӯям барои шумо. онлайн моро пайгирӣ кунед newradio.tg. ин аст барномаи махсуси мо ки ном дорад муҳити зинда ва қайд кардан ба маврид аст ки шумо гӯш карда истодаед радиои навро мавҷи 95.5 FM. таронаи навбатӣ ном дорад ӯ намедонад. гӯш мекунем. Una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona. нараз ту духтарена ки дӯст намедорӣ, нараз бародар ки ӯрам дил дорад, ӯ дар интизори занги телефони ту намедона ки бисёр дорӣ ту рангиҳо. саҳар бедор мешавам менависад смс, та кори хита карда мекоби роҳи гирез, мерезааш чашмони сиё оби дида, мешина тоқа даста кош борида. зиндагӣ бо ту барои ӯ буд афсона, дар китоби зиндагӣ ту буд як саҳифа. рӯзи дигар мекашои саҳифаи нава, арӯсаки навда мекини ишқа реклама. дилаш мехост ки барои ту шава лайли, ту боши имшаб маҷнуни дигар каси. дилаки духтара дикати габра, барои хоҳарда мехости ин хел қисмат. Una medona che vesti oggi, una medona che dori a cruz, una medona che me partoish, una medona che vesti oggi, una medona che dori a cruz, una medona che me partoish, una medona. баъд меги ки ҳама духтаро вайронам, дар ёд намеорем ки мавти айбдорем. вақте ки дилшона шикаста меравем, духтари бечораро ҳаётша месӯзонем. дар ёд меори духтарои фиреб хӯрдара, ҷураҳода таъриф мекунӣ ту шаби гузаштара. духтари ҷон гирья накун бефоида, одат ки ишқи ҳозира ҳама дурӯза. мана бабахшену духтарое ки ишқи овоқати ман мекардам бозӣ, қадомара мезана барои ашқои шумо. дар пеши ҳар яктаи ту мадорам гуно, ибуд беақли ӯ ёшиу ситорагӣ. таринам буд мар вайрон кард зиндагӣ. ҳозир мефаҳмам ки духтаро ҳама хоҳарам, модари оянда дили оила. Una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona che nesti oggi, una medona che dori a luz, una medona che me partoish, una medona. воқеан таронаи хуб, таронаи олӣ. ман ташаккур мегӯям барои исмоил ва барои мусиқачоне ки ин таронаро иҷро кардан. тарона воқеан мазмун дорад ва махсусан ин тарона бахшида шудааст ба ҷавононе ки дар муносибатҳои ошиқона якдигарро фиреб мекунанд. исмоил, шумо гуфтед ки масалан ҳам ширкате доред ки бо реклама кор мекунед ва ҳам чӣ гуна вақти худро ҷудо мекунед ба ҳарду ин соҳа? зеро ки мусиқӣ як чизе аст ки вақти бисёрро талаб мекунад, эҷод кардани ин ё он тарона. чӣ гуна шумо анамин тайм менеҷмент ё ки вақти худро чӣ гуна тақсим мекунед барои ин ё он кор ки ба ҳар яъне ки ҳамаш пурра шавад? бале, рости гап, илҳоми ман танҳо шаб мебиёрад. шаб? бале, шаб соат 2, 3, 12
аз 9 сар карда то 5 саҳар ин ҳамон вақт аст. рӯзона вақти соҳибкорӣ. рӯзона кор мекунед, шабона эҷодиёт аз ин чиз монда намешавед, хаста намешавед ки зеро вақти ман чизеро ки ту дӯст медорӣ аз ин чиз хаста шудан монда шудан намешавад. як вақт мешавад вақте ки монда мешавӣ як ҳафта 2 рӯз 3 рӯз каме дам мегирӣ. Ман бояд ҳар як 3 моҳ 4 моҳ бояд аз ватан дур ягон ҷо равам. барои ин ки илҳом пайдо кунед, барои ин ки камтар асабҳо ором шавад. Бале, барои асаб ором кардан, барои илҳом пайдо кардан. Агар масалан ман ба ягон ҷо наравам, қин мешавад ҳам соҳибкорӣ кардан, ҳам бо мусиқӣ пайваст шудан. будан ҳолатҳое ки ин ё он таронаро эҷод кардан мехостед, вале намешуд эҷод кардан, масалан намеомадан амон илҳом. 100% ин ҳолатҳо бисёр аст. дар кадом тарона масалан аз ҳама зиёдтар азоб кашидед барои эҷод кардан? кадом тарона буд ки масалан вақти бениҳоят зиёдро талаб кардааст? Масалан намедонам, дар ним сол омода шудааст, дар 1 сол? Таронаи падар. Таронаи падар буд. 5 сол. 5 сол барои омода кардани як тарона. вақт барои чӣ? барои он ки ин тарона бисёрам ба ман наздик буд, бисёрам дардовар буд. дар бораи падарам буд, дар бораи солҳои ки фаҳмо кӯдак будем. барои ман хеле қин буд ин таронаро навистан. барои ман 5 сол кашид ин тарона. 5 сол кашид, бале. бале. баъд аз оне ки тарона нашр шуд, шумо розӣ ҳастед аз кори худ? то охир не. то охир не. фаҳма. ба фикрам боз як суруди дигарам мекунам. як суруди дигар барои падаратон. фаҳмо. худи ҳозир кадом таронаро иҷро мекунед? худи ҳозир тарона бо номи ҷонбицак. ин тарона дар бораи 2 нафаре аст ки падару модари онҳо зид буданд. ки онҳо якҷоя шаванд? бале. инам таронаи ошиқона аст. беҳтарин. биёд гӯш мекунем таронаи навбатиро. ҳам ошиқона ҳаст, ҳам тарона насиҳатӣ аст. фаҳмо. насиҳатӣ дар ҳамон хусусият аст ки байни мо бояд миллатчигӣ набошад. фаҳмо. гӯш мекунем. рафтем. бегад аст ба даст дар дили ман ишқ дар дили зан тарс наметунам зиндагӣ бе якдигар афсӯс ира намефаҳма падари духтар ман наметум духтар ман мега помирида ошиқона мефаҳмани тари беақлира ишқи ду нафар надора ягон миллат афсӯс ира намефаҳма падари духтар мекана ҷидо ошиқора надорарам дар дили духтари худаш мешакона зад охирон шаби ду нафар охирон бусари писар бо сарсия барава наметона дилаки ҳардуша охири ишқ меҷиқада қичоқи хади сахҷона медона ки да бараш охирон бора Moda خوشبخته از نو سکن و آرزو لکیش پذیرد شد خین ماه نخوش رو لبم شیش رو شدم مو شدای از برو زندگی بنده که جا مشش قیاب بپرو شش دیگه عجب بتر تو تاج گناه نو دفت و مشنگه پاکه دوزج گناه کنه چیز بهترک دادم Жозавати хокено навардомо састрофа Борбец моле мардо да пари ай сухани падар дур нарахами мара нахр фақат гӯшки сурудои мана мелавиай ма мемонӣ ту да сурудом бачадор кишиди танҳо номи марамо падарта бугӯ ҳамо помери буд ба инсоф ки мара нарасида буд да ҳама касо бедуои падару модар намешем якҷо бо дуои падару модар шеде мо ҷудо медонам киртай аруси мезеба намебинам ман дигар хандаи рӯят рақсу бозӣ ту нести розӣ ишқ нестай бозӣ менола боздил медонам ман дигар намебинам лайва рӯйтра ва ҷои ту буд як мара буса мекунам виски месӯзона дарда шиштам тутай барои ту ман менӯшам Шиш дига айча бетса
تو تاجگنا و نو نفتو باشنگا پاکی لازجگنا کنو چیز بهترک تو دامه جوزو وقتی خوکنو نواردم از دستوفا نفرد سماله مردم ششته یا ایچن بیتسا تو تاجگنا و نو نفتو باشنگا پاکی لازجگنا کنو چیز بهترک تو دامه جوزو وقتی خوکنو نواردم از دستوفا نفرد سماله مردم بهترین گفته میتونم این قرصک‌ها مخصوص برای شما است اسماعیل. این ترانه درباره دو نفری که آنها یکدیگر رو دوست می‌داشتن، درباره که یکی از پامیر بود، بله، با فکرم دیگر از دیگر منطقه بود، بله. وقتی که پدر دختر زید میشد که من دختر خود رو با پامیری نمیدیم، یعنی که شما با این ترانه گفتید که محلگرایی کردن لازم نیست. ما همه تاجیکیم و پیش از همه وطن ما تاجیکستان است. ما از سوغد هستیم، از خطلان هستیم، از بدخشان هستیم. اساس که ما همون تاجیک است و بین ما باید که محلگرایی نباشد. من تشکر میگم برای ترانه واقعا خوب و پرمضمون. دوام میدیم. ترانه نوبتی که خودی اجرا میکنه چی نام دارد و کی این ترانه ایجاد شده است؟ ترانه نوبتی نام ترانه تنهایی است. تنهایی این خیت است. من میدونم این ترانه رو، زیرا در مدت بعد از اون که انتشار شد این ترانه، در مدت تقریبا اگر دروغ نگویم یک ماه این ترانه رو در همه جا دیدن ممکن بود، شنیدن ممکن بود و بسیار کلیپش، نوارش هم بسیار شوق‌آور، بسیار پرمضمون بود. بله، 100% ما خیلی وقت صرف کردیم برای این ترانه. خواستیم که هر یک نفری که این ترانه رو گوش میکنه در این ترانه خود رو یابد و خدا با شکر خیلی میبینید این ترانه مبین مردم محبت خاص پیدا کرد. گوش میکنیم ترانه تنهایی. این است رادیوی نو. نامناسب من مبارز عثمانов. این از برنامه محیط زنده که اکنون هر هفته روزی چهارشنبه برای شنوندگان رادیوی نو پیشنهاد میگردد که سرهنگان نامی جمهوری تاجیکستان آمده ترانه خود را به طور زنده در پخش مستقیم رادیو اجرا میکنند. newradio.tg نفرانی که میخوان آنلاین گوش کنند پیگیری کنید. نفرانی که در نقلیات هستند، در خانه هستند، در دیگر منطقه 95.5 FM رفتیم تنهایی مستر اسماعیل. من از رفایی میترسم خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشت عمرم بر رفایی من از رفایی میترسم وقتی میمونی تو قهده همه دنیا وقتی میگذره سالون تو کایبو وقتی عاشقو میشوان جدا میزنه دل تا پیشو میبینی آدم با تو کایب رو تمام زندگی تا بین هزار آدم و دا گفت کوبی یگونه زنه که میشود امرو تنهایی دا دل همه هسته هست بده میمونه دا دل هر کس خدا هسته یک کبو یگونه قطیته در غریبی هم که بوشی خدا جان در دل تیم و در زکای وقتی که دوره فرزندی یک کبو یگونه گشنه و غریبه میجه تنهایی دیله که مادر جونه میجه تنهایی با بچه غریبه تنهایی دا دل همه هسته هست بده میمونه دا دل هر کسی خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشت عمرم بر رفایی من از رفایی میترسم خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشت عمرم بر رفایی من از رفایی میترسم
танҳоӣ да дили сағира вақте ки да диди мои падару модар надорад ягона хоҳиш аз худо ки да ҳами дунё ӯ сағира набошад танҳо вақте ки одам гари камай ҳаётам қинай вақте ки мекунад хиёнат одами наздик меҷиқата танҳоӣ аз тамоми тараф мекини тамоми аз ҳами худа исраф танҳоӣ да дили ҳама ҳастай ҳасбад мемонад да дили ҳар кас ҳар ду вақте ки ту мемонӣ танҳо зик наша бародари ман қатикай худо танҳоӣ да папои панҷара мекашата брат делта мекана пура пура ана бад мезани сара да замин дар ёд меорӣ ки дори худои карим خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشتم رم بر رهایی من از رهایی میترسم خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشتم رم بر رهایی من از رهایی میترسم خدایا این چی تنهایی من از تنهایی میترسم گذشتم رم بر رهایی من از رهایی میترسم ташаккури зиёд мегӯям барои таронаи танҳоӣ таронаи воқеан ҳам хуб аст сипоси бепоён барои исмоил ва барои мусиқачиёни ин нафар фикр мекунам ин таронаи охирон буд бале дар имрӯз дигар тарона иҷро намекунед барои мо дигар тарона барои шумо агар хоҳед иҷро мекунед кадом таронаро иҷро кардан мехоҳед кадом тарона ба шумо лозим аст бисёр тарона барои ман писанд аст аммо ман фикр мекунам ки кифоя аст зеро ки ин муҳити зинда буд махсус шумо таронаҳое ки омода кардед таронаҳое ки бо мусиқачиён омодагӣ дидед махсусан ҳамин таронаҳо мебошанд ман сипоси бепоёни худро барои шумо мерасонам метавонед таманниётҳо саломи худро барои кулли шунавандагони азизи мо бирасонед бале ҳазор салом ба ҳамаи кулли шунавандагон ҳазор раҳмат ки шумо ҳоло бо ман ҳастед бо мо ҳастед бо радиои нав ҳастед ва бо мо бошед биёед як бор дигар агар шумо зид набошед мо як порчаи таронаи ассалому алайкумро гӯш мекунем ҳама як ҷоя ва бо ҳамин барномаи имрӯзаи хешро ба итмом мерасонем 100% барои ҳамаи шунавандагони радиои нав Assalamu alaikum. Alaikum assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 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 Салом алейкум Муҳаммад амегу комеки да ватана коминеста якам рэпери тоҷик мекунам мусиқи ранги ман ҳест бро чӣ хеле мебиним патриотам ранги зотам ҳама зотам да ватане мен барам да таи потам ватан обода ҳаматам интизорай да ки ҷои набоши ту бро ватан якта ман будам да ҳама ҷо дидам да зиндагӣ бисёр одама лекин бармегардам ба хафу ҳамеша барое ки дӯст медорам ватана тоқа ватанда ман мечинтама тоқа ватанда тӯра интизорам брат ки тоқа ватанда ман мечинтама тоқа ватанда тӯра интизорам брат Assalamu alaikum. Alaikum assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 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 Салам алейкум всем, кто сейчас на связи. Это новое радио 95,5 FM. Все слушаем со мной тут мы Борис и все пацаны собрались, чтобы раскачать тут рядом справа. От меня, ребятки, всем вам респект, уважение каждому, кто находится сейчас здесь. Это новое
новое радио. Ассаламу алейкум. Алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. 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 Салом алейкум. Ассаламу алейкум. кафкубиёи шумо мастер исмаил дар пахши мустақими радиои нав. ин буд барномаи муҳити зинда ва имрӯз дар меҳмони мо соҳибкор сароянда репери шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистон ва пеш аз ҳама нафаре ки патриоти ватани худ мебошад, тоҷикистонро бениҳоят дӯст медорад, дар ҳама таронаҳои худ оиди зебоии тоҷикистон, оиди мардуми тоҷикистон, оиди ватани азизи мо тарона иҷро мекунад. мо низ бисёр шод ҳастем ки радиои нав фаъолияти худро тақрибан 10 рӯз мешавад ки оғоз кард дар фазои иттилоотии тоҷикистон ва ин бори дигар аз чӣ шаҳодат медиҳад? Аз он шаҳодат медиҳад ки ватани соҳиби ихтиёри мо, ватани соҳиби истиқлоли мо дар ҳамаи фаъолияти аниқтар аз соҳаи фаъолияти ҷамъиятӣ рушд карда истодааст ва кушодашавии радиои нав низ ин воқеан ҳам фоли нек дорад ва сипоси бепоёни худро пеш аз ҳама барои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, барои кумитаи телевизион ва радио ва барои ҳар як нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд, ҷавононро алалхусус барои пешниҳод намудани лоиҳаҳои нав сипоси бепоёни худро мерасонем. ин буд барномаи муҳити зинда. Ном ва насаби ман Муборис Усмонов. имрӯз дар меҳмонии мо дар нашри якуми барномаи мо буданд, бори дигар такрор мекунам, репери машҳури тоҷик Исмоил Исмоилов, мастер Исмаил ака М1. шоду фирӯз бошед. Хайр мегӯем барои ҳар як шумо. во мехӯрем ҳамроҳи шумо ҳафтаи оянда рӯзи чоршанбе ва ман фикр мекунам ки меҳмони навбатии мо ки дар нашри дуюм мешавад барои шумо бениҳоят писанд меояд, зеро ин сароянда дар жанри поп тарона иҷро мекунад ва фикр мекунам ки боз як сюрпризи махсус мешавад барои шунавандагони радиои нав. таронаҳои тоҷикӣ зиёдтар, барои ҳамин ба радиои нав гузар. Хайр. Новое радио.